Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Дӯстони азиз, иншалло ки ҳама кас хубу тансият ҳастед. ҳар яки шуморо ба ин рӯзи ҷумъаи муборак табрику таҳният гуфта, ба ҳаматон саломатӣ, дар корҳоятон бурдборӣ, ба ҳамаи маризон шифо хоҳонам. баъдан дар ин видео ман чӣ гуфтаниям духтаро асосан барои занҳост, барое ки инҷа ҳама либосҳои занакияй. анам видеода чизе ки шумо ки дидестен, манам ин платьё имрӯз як чанд рӯз бигем 1500 рубляй. Кадомеда ки дар корай марҳамата комментария нависед, заказ кинед то ки дер намоне. ҳамаш куртои хушрӯай, ман хе куртаи спортивни дароз 1500, ман ин двойкои спортивниам тоже ҳамаш 1500 рубли. касте дар кор бошад та комментария нависе, дер намоне, тамом нашавам бо размеро ҳаст, расветко, ҳама расветкои хушрӯ ҳастай. видеоро то охир тамошо куне, вибр куне. ман шумода через почтароӣ мекунам. ҳамаш хушрӯ, качествошон нағзай. боз дар охири видео тамошо кунед. инҷо кастрюлё ҳаст. кастрюлои кози ҳама гирифтеста, омез, беҳад кастрюлои нағзай. комплектишта 5 та чиз дорад, 12000 рубл мебошад. якта ҳам дугона гӯем, ҳам хеш гӯем, ҳам шинос гӯем. ман хеле хоҳиш кардам ки дар каналтон партое инохчон магазин доранд, ай турсия бор мебиёрам, борошон беҳад качествои нағз дорад. касида ки дар кор боша метоне ҳатман заказ куне. ҳозир бо суратошон мебине. ҳозир ман дам хе суратошона гирифтароӣ кардагиам ки ман хеда каналам монум. баъдан магазиншона съёмка кардам, мепартоян магазиншона мемонам. иншаалло мебинед, беҳад чизошон чизои хубай. манам давози хавз шароит нест, неки заказ карданим, иншаалло ки заказ мекунам. хабухтон мебинед, мефаҳме качество. ози ҳама одам мефаҳмад ки чӣ качествени ҳаста, чӣ бекачествени. ина марҳамат тамошо кунед. ман видео худамро дар ҳаминҷо ба охир мерасонам. боз як бор дигар рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда аллоҳ нигаҳбонитон бошад.